ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дӯстони азиз, аввалан ба хонадони шумо файзу баракати худовандиро таманно дорам. дӯстони азиз, тавре шумо хабар доштед, барои ду филмро бо иҷозат, ҳарчанд бо иҷозат гирифта будам дар ютуб ва монетизатсияне пулкоркунаки маро маҳкам карда буданд ва инак як моҳ баъди ҷазо 6 ноябр маҳкам карданд, 6 декабр омад ки шумо заявкатиед. ва ман даромада аввал чӣ кор мекунед? Аввал гуглда менависед ки полная версия ютуб, виход мекунед. дӯстони азиз, ман шумода борҳо нишон додагим. баъди виход шумо версияи пк мекунед. дӯстони азиз, вақте ки версияи пк карде нигоҳ кунед, меброя мои каналтон, яъне аватаркатон меброя. дар аватарка мои канала зер мекунед. бисёрам осона, борҳо дар канали дими ман блогер нишон додам ва меброянд настроить вид канала. ира баъдтар мо барои шумо пешкаш мекунем. ҳоло творческий студия ютуб дига шуд, управлять видео шуд. управлять видеоро зер мекунем, инҷа меброя творческий студияи сирх. ира шумо чақанаше поёнша меброя ки продолжить на сайте, яъне дар сайт идома диҳед. ҳатман продолжить на сайтера зер кунед. он нафароне ки нав заявка метиҳед, айма ки заявкам яъне монетизатсия ма кор мекард, айма дига хел аст камакак. анака нигоҳ кунед, инам инҷа дар вақте ки шумо баъди управлять видео медроед, видеотон меброяд. агар жалоба дошта боше ҳамиё сирхан. анакунун ман ҳозир бояд монетизатсия маҷиқ. ман ҳами сурати доллартон монетизатсия дар вақте ки шумо медароед, он нафароне ки блогер ҳастед. ина ман омадам, инҷа омада ки тира мо ҷазо додем то 6 декабр, ҳозир метавонед ки заявкатӣ падат заявкара ман зер кардам. ин дирӯз буд, дирӯз бегоҳӣ буд, яъне ман 6 неву 8 блог ма заявка додам. аввал ҳамаи чизое ки номақбул буд ма удалит кардам. удута филми баъдеирам удалит кардем, яъне онҳо дузӣ ҳисоб мешаванд аз шумо хоҳиш ки яъне роликҳои бегонара, мусиқиҳои бегонара истифода набаред, чунки ютуб шуморо хоҳ баъди 1 сол, хоҳ баъди 2 сол, хоҳ баъди 1 рӯз маҳкам мекунад. ана инҷа дина бромад ваша заявка принята гуфт ва ваша заявка находится на рассмотрении, яъне мо мебинем гуфт кани заявкаи тира ки ту мешавӣ ё не. ин субҳ чун хестам аз хобам, дар ин ҷаввал дар бораи ковид маълумот додаям ки мо масъалаҳои ковида реклама накунед, масалан укол, дору, ҳамин чизҳоро ки мо шуморо мебандем. гуфтам барои блогерои муҳтарам, вақти таблиғи масолеҳу доруҳои зидди вирус эҳтиёт бошед ки ютуб шуморо мебандад, яъне ютуб иҷозат намедиҳад ки дар бораи вирус шумо реклама кунед. акнун нигоҳ кунед, баъде ки заявкаи ман на рассмотренӣ рафт, имсубҳ хушбахтона заявкаи ман қабул гардид ва ман дар мактуби бисёр ҳам мактуби хушомад, паёмак омад аз ютуб. ин барои одаме ки блогер аст ва барои подписчикои мо ҳам хеле хуш аст. омад поздравляем ваш канал, яъне аз нав долларош сабз, бояд худмон доллара сабз кунем. нигоҳ кунед, инҷа гуфта шумо бояд ягон чужо, яъне бегона ролика монетизатсия яъне намонед, барое ки мо гуфта шуморо мебандем. акнун шумо творческий студияи сирх медроед, барои он ки монетизатсиятона бикушоед чӣ кор мекунед? творческий студия медроед, видеоро меҷиқе, видео нигоҳ кунед, видеотон кушода шуд доллар ва яйку хокяйку медроен меброя отключен выключен. ҳозир дига шудагия выключен мекунем. вақте ки шумо қалама меҷиқе выключен меброя. инҷада рекламаҳоро куҷо дамонем, мобайн, охир, авирлог, инам инҷа ҳамаш ҳаста. диде выключит монетизатсияро зер мекунед, қалама сохранит мекунед. дӯстони азиз, бори дига такрор мекунам. творческий студия медроед, дар творческий студия дар рӯи видеотон қалама меҷиқе. вақте қалама ҷиқиде монетизатсия отключен меброя, монетизатсия выключен мекунед ва тамоми он рекламаҳое ки ютуб барои шумо пешкаш карда, ҳамаеро аввал охирашда яъне шумо мегузоред ва ҳамин хел доллари шумо сабз мешавад. вақте доллар зард шуд, шумо повторни запрос метиҳед. нигоҳ кунед, ана ҳамаи галочкое ки мондем, ино реклама. шумо метавонед рекламаро аввал охир монед, мобайнда намонед.
яъне дӯстони азиз, акнун фаҳмидем ба фикрам, ки чӣ хел монетизатсияро ин бора кушодан мумкина, агар ки шуморо доступтия ютуб. блогерои азиз, аз ҳамаи шумо хоҳиш дорам, ки дар вақти интихоби ролик, дар вақти гузоштани ролик эҳтиёт бошед, чунки ютуб шуморо мисли ман банд накуна. Акнун идомаи блоги мо мантуи пиёзӣ. дуруд дӯстони азиз, имрӯз дар блоги хонагӣ мо мантуи пиёзӣ мепазем. ҳайрон нашавед, бо пиёзи холӣ. бале, тамошо кунед роликро аз аввал то ба охир, маззааш хеле ҳам бомазза аст. бо мо бошед. худованд нигаҳбонатон. мантуи мо аввал хамир мекунем. 1 стакан об, този ордро мебезем, 1 дона тухм, намак. ҳозир аз ина ман хамири манту мекунам. ҳамаи мо аз хамири манту бохабарем, яъне ки инҷо ман чӣ хел протсессашро нишон медиҳам. ҳамаи шумо медонед, ҳозир ман иноя омехта мекунам. кадбонои азиз, мо хамири мантуро кардем. акнун аз паси тоза кардани пиёз мешавем. тавре гуфтем, ин мантуи пиёзӣ мебошад. мо пиёзро реза кардем. пиёзҳои калона, барои ин 2 калон гирифтам. пиёзро тоза кардем. акнун пиёзро реза мекунем. ба он баъд спеси мурчу зираву намак меандозем ва баъд хамирамонро тунук мекунем. агар ки кабудиёи тоҷикистон мебуд, ман мантуи алафӣ мекардам. бо мо бошед. мои азиз, мо пиёзро реза кардем. ин қимаи пиёзӣ барои манту мебошад. акнун нигоҳ кунед, зира меандозем, мурчи сиёҳ меандозем, намак меандозем 2 қошуқча ва 1 қошуқча равған. баъд мекобем, мемонем аз паси хамир мешавем. бисёр ҳам бомазза мешавад. оли як бор кунед ва мефаҳмед. мо сар кардем кучонда гузоштам. кадбонҳои зебо мо 2 лист кардем, барои ки фарзандаи ман тамоман мантуро дӯст намедорад. камтар равған болош мемонем, ёки об мечӯшем. ман равған мемонам. тамом, ҳозир мепазем. модем дӯстони азиз, муддати 20-25 дақиқа мепазад. бо мо бошед. кадбонҳои азиз, мо мантуро ба чӣ мехӯрем? аз камтар зирабой мекунем, помидорҳоро айтёрка мегзаронем. ҳозир чеснок майда мекунем, дарунашро медозем барои мантукати хӯрдан. дӯстони азиз, ана мантуи мо омода шуд. нигоҳ кунед, зирабойшам хумон тайёр кардем. инаш салёнии вай аст, ҷугурича гирифтам. акнун нигоҳ кунед, ин ба пиёзи холӣ чӣ хел бамазза аст. бо пиёзи холӣ кардем мо мантуро ва маззаашам абалдени ҳозиятшавай кунам. бисёр ҳам бомазза аст. нигоҳ кунед, бо мо бошед. як борак бо пиёз пазед, ба шумо маъқул мешавад. дӯстони азиз, ана маззааш мисли гӯш аст. бовар кунед, як бор пазед ба пиёз, пушаймон намешавед. бо мо бошед. худованд нигаҳбонатон. معلمه